давоми соли гузаштаи 2021 суди иқтисодии вилоятии суғд 812 адад аризаҳои даъвогиро ба маблағи 128 миллиону 687 ҳазору 176 сомонӣ мавриди баррасӣ қарор додааст, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 44 адад кам арзёбӣ карда мешавад. дар ин бора Раҳмоналӣ Исмоилзода, иҷрокунандаи вазифаи раиси суди иқтисодӣ, ҳангоми нишасти хабарӣ ба розноманигорон иттилоъ дод. вай таъкид кард, ки аз шумораи умумии аризаҳои даъвогӣ ба суд ворид шуда, дар 656 ҳолати баррасии парвандаҳо ҳалномаҳои судӣ қабул гардида, аризаҳои даъвогӣ ба маблағи 98 миллиону 56 ҳазору 557 сомонӣ қонеъ гардонида шудааст. ҳамчунин дар давраи ҳисоботӣ як адад аризаи мақомоти ҳудудии гумрук дар бораи роёнидани пардохтҳои гумрукӣ ба маблағи 52898 сомонӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуда, даъвои мақомоти мазкур қисман ба маблағи 40767 сомонӣ қонеъ карда шудааст. аз 812 аризаҳои даъвогӣ ариза маводҳои баррасӣ шуда 49 ададаш аризаҳои мақомоти прокуратура ба манфиати давлат ва дигар ташкилотҳои давлатию ҷамъиятӣ оид ба рӯёндани 90 миллиону 138 ҳазору 523 сомонӣ маблағи зарар пешниҳод шудааст, ки дар 34 ҳолат даъво пурра ва дар 9 ҳолати дигар даъво қисман ба маблағи 80 миллиону 686,092 сомонӣ қонеъ шуда, дар 5 ҳолат бо сабаби дарафти мурофиаи судӣ даст кашидани даъвогар аз даъво ва қобили баррасӣ набудан дар судҳои иқтисодӣ истеҳсолоти парванда қатъ карда шуда, як парвандаи дигар бебаррасӣ монда шудааст. суди иқтисодии вилоятии суғд аз бурду бохти фаъолияти яксолаи худ натиҷагирӣ намуд. бино ба иттилои иҷрокунандаи вазифаи раиси суди иқтисодӣ Раҳмоналӣ Исмоилзода, давоми як соли охир 109 парвандаҳо оид ба мавриди баҳс қарор додани санадҳои ғайримеъёрии ҳуқуқии мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо баррасӣ карда шуд, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 8 парванда зиёд мебошад. аз шумораи умумии 109 парванда ва аризаҳои ба суд ворид шуда, ҳангоми баррасӣ дар 68 ҳолат пурра, 7 ҳолати дигар қисман қонеъ ва қарорҳои раиси шаҳру ноҳияҳо беэътибор дониста шуда, дар 17 маврид аризаҳо рад, 15 ҳолат бебаррасӣ ва дар 2 маврид бо сабаби даст кашидан аз ариса қатъ карда шудааст. иттилоъ дода шуд, ки аксари парвандаҳои мавриди баррасӣ қарор дода шуда, оиди ҷудо намудани қитъаи замин ва дигар қонуншиканиҳои вобаста ба заминро дар бар гирифт. асосан вобаста ба он аст, ки қаророт дар бораи ҷудо кардани қиддаҳои замин вобаста ба ҷамъиятҳо ҳаст ё ба ки соҳибкорони инфиродӣ аст, дар бораи мисол гӯем сохтмони биноҳои истироҳатгоҳ ҳаст ё мағозаҳо ҳаст ё дигар дораст, ки аллакай қаблан аз тарафи раиси ноҳияи қаблӣ ё ки ҳамин раиси ноҳия нисбати ҳамин шаҳрванд ё ки ҳамин ҷамъият қиддаи замин ҷудо шудагӣ буд барои сохтмони ҳамин бинои истироҳатгоҳ ё ки мағоза ё дигар фаъолияти соҳибкори тиҷоратӣ да баъди чанд вақт ё пешниҳода ё ки ҳолати дигар қати эътирозу қати раиси ноҳия мегирад вай мекунад, бекор мекунад. пешниҳоди кумитаи идораи замини шахати ё ки эътирозои прокурор қати бекор мекунад. дар ин ҳолат вай бинобар он ки ҳуқуқаш маҷбуран аз тарафи раиси ноҳия қатъ мешавад, аллакай шаҳодатнома ҳуқуқ ба истифодаи қиддаи замин пайдо кардагӣ аст, барои ҳамин суда муроҷиат мекунад, ки раиси шаҳру ноҳияҳо ваколати қатъ кардана надоранд. вай мебояд ки танҳо ба суд оиди беэътибор донистан бо ариза худашон муроҷиат кунад, раиси шаҳру ноҳия, не ин ки худаш гирифта бекор кунад. ҳамин ҳисоб ки норозӣ мешаванд муроҷиат мекунанд ва суд баррасӣ мекунад, қарор қабул кардагӣ. иттилоъ дода шуд, ки дар давраи ҳисоботӣ аз ҳисоби 812 парвандаҳои баррасӣ шуда 85 ададаш дар маҷлисҳои сайёри судӣ баррасӣ гардида, аз тарафи судяҳои суди иқтисодии вилоят 92 адад таъйинотҳои хусусӣ бароварда шудааст. ҳамчунин давоми соли 2021 ба суди иқтисодии вилоятии суғд 474 нафар шаҳрвандон муроҷиат карданд, ки арзу шикояти онҳо аз ҷониби шахсони роҳбарикунанда ҳаллу фасл карда шудааст. ҳар муроҷиате ки шаҳрванд мекунад ҳар кадомаш алоҳида ҳаст, вобаста ба кадом парвандаҳое ки бевосита дар суд муроҷиат кардааст ё вобаста ба натиҷаи иҷроиш аст, ки санадҳои судиро иҷроиша сари вақт таъмин намешаванд аз ҷониби мақомотҳо, ё вобаста ба саривақтӣ баррасии парвандааш аст, ё вобаста ба дигар мушкилотҳое ки вобаста ба даъвое ки пешниҳод мекунад, ба ҳамон даъвошон бисёр вақт алоқамандӣ дорад. давоми як соли гузашта 6 аризаҳои даъвогӣ ба манфиати мақомоти андоз оид ба рӯёнидани 4 миллиону 430 ҳазору 404 сомонӣ пешниҳод шуда баррасӣ карда шуд, ки дар 4 ҳолат даъво пурра, дар 2 ҳолат қисман ба маблағи 4 миллиону 336 ҳазору 782 сомонӣ қонеъ карда шудааст. мавзӯъҳои дигари нишасти хабарии суди иқтисодии вилоятии суғдро дар гузоришҳои минбаъда матраҳ мекунем. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.